дар ҷумҳурии тоҷикистон давоми 12 моҳи охир беш аз 2 тонна маводи нашъаовар мусодира карда шудааст. Беш аз 40% он ҳангоми ворид шудан ба кишвар, яъне дар минтақаҳои назди сарҳадӣ боздошт ва мусодира карданд. дар ин бора ҳангоми нишасти хабарии сардори агентии мубориза алайҳи маводи нашъаоварӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Соғд Фаррух Зиёзода ба хабарнигорон иттилоъ дод. бино ба иттилои ӯ дар вилояти Соғд 154 ҷиноят вобаста ба маводи мухаддир содир гардидааст. мо ба воридшавии маводи нашъадор ба дохили тоҷикистон ва минбаъд аз тоҷикистон ба дигар кишварҳо садди устувор гузоштаем. ҳамасоҳо мақомоти салоҳиятдори тоҷикистон аз 500 то 1000 ҷиноятҳои вобаста ба гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир муайян ва ошкор менамоянд. танҳо дар соли 2020 700 ҷиноятҳои вобаста ба маводи мухаддир ошкор ва ба қайд гирифта шуданд. дар вилоят бошад дар соли 2020 154 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст. солҳои 2008-2014 дар ҷумҳурӣ аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои қудратӣ ҳама сола аз маъмулиёти ғайриқонунӣ аз 3 то 7 тонна маводи мухаддир мусодира карда мешуд. солҳои минбаъда дар натиҷаи ҳамкориҳои судманд байни мақомоти ваколатдор мусодираи маводи мухаддир дар соли 2018 3 тонна 696 килограмм, дар соли 2019 1 тонна 637 ва дар соли 2020 бошад 2 тонна 425 килограмм расидааст. дар тоҷикистон ҳаҷми мусодираи маводи мухаддири афғонӣ аз ҳаҷми умумие ки дар ҳамаи кишварҳои ҳамсояи Осиёи марказӣ ва Федератсияи Россия мусодира гардидааст зиёдтар мебошад. чанд соли охир мусодираи маводи нашъаоварӣ истеҳсоли Афғонистон дар кишварҳои Осиёи марказӣ ва Федератсияи Русия 6,5 маротиба коҳиш ёфтааст. масалан, агар дар Федератсияи Русия соли 2014 3 тонна 226 килограмм героин мусодира шуда бошад, ин шумора дар соли 2020 ҳамагӣ 386 килограммро ташкил медиҳад. сатҳи мусодираи нашъа дар вилояти Соғд давоми соли 2020 бошад чунин нишон дорад. бештар аз шаҳру ноҳияҳои Масчоҳ 41 килограмм, Спитамен 18 килограмм, Зафаробод ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нашъа мусодира шудааст. дар миқёси вилоят 205 килограмм 259 килограмм маводи нашъаовар мусодира карда шудааст дар соли гузашта. дар вилояти Соғд 897 нафар нашъамандон зиндагӣ мекунанд. онҳо ба ин беморӣ мубтало гардиданд. ин омори расмӣ буда маркази наркологии вилоят тасдиқ кардааст. теъдоди онҳо аз ҳисоби мардон 875 нафарро ташкил медиҳад. 22 нафар занҳо нашъаманд мебошанд. аз рӯи таҳлили агентӣ 2,1% мубталоёни ин беморӣ сокинони шаҳр ҳастанд. 144 нафар нашъамандон ҷавонон мебошанд ки синнашон аз 18 то 30 соларо ташкил медиҳад. ҳисоби алоҳидаи истеъмолкунандаам бурда шавад. Истеъмолкунанда он ва истеъмолкунанда оли гирифтори бемории нашъамандӣ ҳисоб намешавад. ана барои ҳамин тамоми тадбирҳое ки мо имрӯз меандешем, тамоми чораҳое ки имрӯз мақсади мо аз он иборат аст ки ҳамин теъдоди истеъмолкунандаро кам кардан, талабот ба коҳиш додани талабот ба истеъмоли маводи нашъадор тамоми чора андешида истодем ки аз ҳамин истеъмолкунанда ба бемори ба гирифтори нашъаманд табдил наёбад одан. истеъмолкунандаҳо хай медонед чӣ хело намин як хел вақтҳо мисол ваёи бангдона мекашанд дигар. агар мо намин сари вақт чораҳои зарурӣ, чораҳои якҷоя, чораҳои судманд наандешем, ин теъдода ҳам зиёд карда метавонем. лекин хушбахтона дар байни наврасон истеъмолкунандаҳо ба қайд гирифта шуда буданд. таҳлилҳо нишон медиҳад ки давоми як соли охир шумораи нашъамандон дар шаҳру ноҳияҳои Истаравшан, Масчоҳ, Спитамин, Панҷакент ва Ҷабборрасулов коҳиш ёфта, дар шаҳру ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Зафаробод, Хуҷанд зиёд гардидааст. дар вилояти Соғд ҳолати фавт низ аз ин беморӣ ба қайд гирифта шудааст ки шумораи умумии онҳо 17 ҳолатро ташкил медиҳад. фавтидагон асосан дар соли 2020 агар гирем дар шаҳри Хуҷанд 2 нафар фавтидааст, дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 4 нафар, Исфара 2 нафар, Панҷакент 3 нафар, Истаравшан 3 нафар, Конибодом 1 нафар, Спитамен 1 нафар, Масчоҳ 1 нафар, дар ҳамагӣ 17 нафарро ташкил медиҳад. мубталоёни нашъаманд дар шаҳру ноҳияҳои Айнӣ 5 нафар, Ашт 10 нафар, Бӯстон 42 нафар, Гулистон 23 нафар, Деваштич 6 нафар, Истиқлол 2 нафар, Исфара 90 нафар ва Конибодом 39 нафар мебошад ки дар қиёс ба ҳамин давраи соли сипарӣ гашта дар як сатҳ қарор дорад.
гузориши мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.